яке аз мутафаккирони барҷастаи тоҷику форс ин Мирзо Абдулқодири Бедил мебошад, ки бо тахаллуси Абулмаонӣ шӯҳрати беандоза пайдо кардааст. Мирзо Абдулқодири Бедил яке аз шоиронест, ки воқеан дар мураккабгӯӣ санъати нотакрор дорад. Устод Мирзо Абдулқодири Бедил дар ҷое гуфта буд: маънии баланди ман фикри тунд мехоҳад. сайри фикрам осон нест, кӯҳаму кӯтал дорам. Воқеан то андешаҳои динӣ, тасаввуфӣ ва то қонуни замонаро дарк накунӣ, шеъри Мирзо Бедилро фаҳмидан хело душвор аст. Мирзо Бедил яке аз шахсиятҳоест, ки воқеан мероси адабии Мирзо Абдулқодири Бедил сермаҳсул мебошад. мероси ӯро соли 1822 дар Бамбай ба чоп яъне омода намуданд ва нашр гардониданд. Мирзо Абдулқодири Бедил яке аз шахсиятҳоест, ки воқеан дар адабиёти мо саҳми басо бузург дорад. ӯ дар ҷое фармуда буд: сад сол шуд, ки то ба қади хам расидаам, бедил чӣ хушшаҳо, ки нашуд назри доси мо. воқеан дар ин ҷо мо агар жарфтар назар андозем, санъати шумур санъаткорона ва моҳиронаву орифона баён гардидааст. ӯ шахсияте буд, ки аз ирфон хело огоҳ буд ва ҳамаи шеърҳои ӯ ирфонӣ мебошад. барои ирфонро дарк намудан сараввал диншиноси хуб буданд дар кор. ва дар ин ҷо низ санъати шумур гуфтем бо ибораи сад истифода шудааст. дар ҷои дигар Мирзо Абдулқодири Бедил мефармояд: баҳори хуррамии даҳр ғайри ваҳм надорад, ду рӯз сайр кун, ин сабзазори банг бурун о. дар ин ҷо ташбеҳи аҷоиберо Мирзо Абдулқодири Бедил рӯи кор овардааст, ки дар ин ҷо дуньёро ба монанди сабзазори банг монанд кардааст. монанд кардан ё ташбеҳоти Бедил беҳад ва беандоза яъне санъаткорона дар ашъори ӯ истифода шудааст. яке аз адибони тоҷикистонии мо устод Садриддин Айнӣ дар намунаи адабиёти тоҷик рисолае дорад бо номи ташбеҳот ва тамсилот дар ашъори Мирзо Абдулқодири Бедил. агар мо ин рисоларо пурра хонем, дар он ҷо Садриддин Айнӣ гуфта буд: мутафаккир ва шоири барҷастаи тоҷику форс Мирзо Абдулқодири Бедил яке аз шоиронест, ки санъати ташбеҳот ва тамсилотро дар ашъори худ хеле моҳирона истифода кардааст. масалан, дар байти болое, ки гуфтем баҳори хуррамии даҳр ғайри ваҳм надорад, ду рӯз сайр кун, ин сабзазори банг бурун о. дар ин ҷо гуфтем дуньёро ба сабзазори банг ташбеҳ додааст. ва ин хел байтҳои олӣ ва сара дар ашъори Мирзо Бедил хеле зиёданд. дар ҷои дигар Мирзо Абдулқодири Бедил мегӯяд: як қадам роҳ аст бедил аз ту то домони хок, бар сари мижгон чу ашк истодаи ҳушёр бош. яъне дар ин ҷо низ байти хеле олиеро мо мебинем ва ҳамаи ин гуфтаҳо далели он аст, ки Мирзо Абдулқодири Бедил хеле хуб шоирона, орифона, оқилона ва ҳамчун як шахсияте, ки дар илму адаб болохузар ва боломансаб аст, хуб санъатҳои шеъриро дар ашъори хеш истифода кардааст. масалан, агар мо жарфтар ва амиқтар ба ашъори ӯ назар андозем, дар он ҳамаи ғазалиётҳои ӯ ҳама санъатҳои ҳам маънавӣ ва ҳам лафзӣ беҳад истифода шудааст. масалан, санъати ташбеҳ, санъати истиора, санъати киноя, санъати талмеҳ, санъати суолу ҷавоб,
ва ғайраҳо. устод дар рубоӣ низ маҳорати хеле баланде дорад. Масалан, дар як санъате бо номи суолу ҷавоб ҳаст дар адабиёт, ки як нахустин шоире ки дар ин санъат муваффақ гардидааст ва бешак метавон онро шоири муваффақ ва яке аз мутафаккирон ва олимони барҷаста бо номи Одамушшуъаро, яъне устод Рудакӣ, ки дар рубоии машҳури хеш ки ба таври суолу ҷавоб омадааст, ин санъатро беҳад хуб истифода кардааст ва шоире то замони устод Бедил касе ҳамчун Рудакӣ насароида буд чунин сурудаҳо, чунин рубоётҳоро. Ва анамин устод Мирзо Абдулқодири Бедил дуввумин шахсияттест, гӯем, ки дар анамин санъат, яъне санъати суолу ҷавоб хеле маҳорати баланд дорад. Яъне дар пайравии рубоии устод Рудакӣ рубоие сароидааст дар ҳамин вазн, дар ҳамин қолаб ва дар ҳамин мазмун ва дар ҳамин санъати шеърӣ. барои ашъори Мирзо Бедил бешак бисёр суханҳои олӣ ва сара гуфта шудааст ва ҳамчун дар замони хеш устод Мирзо Бедилро ҳамчун як мутафаккире яъне шинохтаанд, ки ашъори ӯ аз рӯи мураккабгӯӣ дар дараҷаи аввал меистод. Яъне шоир хеле мураккаб мегуфт. Содабаёнӣ дар ашъори Мирзо Бедил ба чашм намерасад. ӯ шоире буд, мураккаббаён буд, мураккабсухан буд ва сермаҳсул буд. Яъне дар байти болое ки мо дар он ҷо зикр кардем, гуфтем, ки сайри фикрам осон нест, кӯҳаму кӯтал дорам. Ин як байте аст аз забони устод Мирзо Бедил, ки воқеан ин як санъати шоирона ва санъати моҳирона истифода кардани суханбозиҳои устод Мирзо Абдулқодири Бедил аст. воқеан агар мо жарфтар назар андозем, хонандаҳои устод Мирзо Бедил аз даврони замони шӯравӣ ва пеш аз онҳо, ҳатто дар замони устод Аҳмади Дониш, ки дар мактабҳои он замона дарси устод Бедилро, яъне китобҳо ва умуман асарҳо ва ашъору ғазалиётҳои Мирзо Бедилро ҳамчун фанни таълимӣ, ҳамчун дарс истифода мекарданд. Яъне ҳамчун китобҳои дарсӣ истифода мешуд дар замони Аҳмади Дониш, устод Садриддин Айнӣ ва дигарҳо. ва баъд аз замони шӯравӣ, яъне дар даврони истиқлолият, мо Бедилро хубтар дарк кардем, хубтар фаҳмидем ва хубтар дарки шеъри онро яъне омӯхтем. ва ҳоло бошад бисёр аз мунаққидо, яъне мунаққидҳо ва адабиётшиносову дигарҳо дар бораи устод Бедил бисёр суханҳо, рисолаҳо ва ҳатто мақолаҳои олиҷанобе навишта истодаанд. Аз ҷумла яке аз адабиётшиносҳо, яке аз олимон ва яке аз суханшиносони тоҷики мо, ки бо номи Нуралӣ Нурзод машҳур аст, устод як китобе ба нашр расондан аз нашриёти Хуҷанд, ки китоб бо номи Поэтикаи ғазалиёти Мирзо Абдулқодири Бедил аст. онро мо вақте мутолиа менамоем, на танҳо поэтикаи ва ғазалиёти Мирзо Абдулқодири Бедил, балки он нозукиҳое, ки дар ашъори Мирзо Бедил ба чашм мерасад, хеле моҳирона устод истифода карданд ва як хусусияти, як ҷанбаи, як ширинии янамин китоб дар он аст, ки устод яъне хонандагонро низ ба назар гирифта барои мо хонандагон, яъне онҳоро хеле содабаён карда ба мо омӯзонданд. Яъне ҳар шеър, ҳар байти мураккабе, ки устод Бедил дар назар дошт, ки то фикри, то диншинос набошӣ, то таърихдон набошӣ, сайри фикри ман хеле мушкил аст. Анаму устод Нуралӣ Нурзод кӯшиш намуданд, ки ба мо анаму нозукиҳо, таркибҳо ва тахайюлоти тамоюлҳое, ки устод Бедил ва устухонбандиҳое, ки устод Бедил дар ғазалиёти хеш истифода кардааст, ба мо як шарҳ диҳаду, шарҳу эзоҳ диҳаду ва мо тафсилоти ин шеърро баён намояд. Ва
боқӣ устод Мирзо Абдулқодири Бедил моро агар жарфтар назар андозем, моро ба андешаҳои хеш ба як олами маъонӣ даъват менамояд ва ба як олами ирфон, ба як олами маънӣ, ба хони маънӣ даъват менамояд, ки аз он хони густурдае ки устод Мирзо Бедил барои мо ҷавонону наврасон ва умуман кулли инсонҳои рӯи замин фароҳам овардааст бо ашъори худ, хеле як таъсири хуберо барои мо ҷавонону наврасон рӯи кор овардааст. Ва барои устод Мирзо Бедил ҳаминро мо метавонем гӯем, ки ҳам осори назмии шоир ва ҳам осори назмии шоир ба дониши мо, малакаи мо ва маҳорати мо як тоза эҷодиро ва тозагӯиву навкориро барои мо яъне меоварад дар эҷоди мо, дар фикри мо, дар зикри мо ва дар андешаҳои шоиронаву дар андешаҳои эҷодкоронаи мо таъсири хуберо мерасонад. Ва чуноне ки Туғрали Аҳрорӣ гуфта буд дар бораи устод Мирзо Бедил: баланд аст аз фалак маъвои Бедил, набошад ҳеҷ касро ҷои Бедил. Воқеан ҳар кас, ҳар шоир ҷову мансабу яъне ҷойгоҳи хешро дорад ва устод Мирзо Бедил низ як сабки ба худ хос дошт. Ҳарчанд ки дар сабки ҳиндӣ шеър эҷод менамуд, ғазал эҷод менамуд, аммо сухангӯии орифона ва устухонбандии шеърҳои устод Мирзо Бедил ба худ хос аст, ки ҳеҷ касе ба мисли ӯ баробар шуда наметавонад. Ва ҳар шоир сабки ба худ хос дорад, анамун тозагӯии навкории хешро дорад. Чуноне ки як бузурги мо гуфта буд: агар хоҳӣ ки шоир шиносӣ, бояд ба кишвари шеъри ӯ сафар намоӣ. Ва мо аз хонандагон ва аз ҷавонон ва аз наврасон ва ҳамсолони хеш даъват менамоем, ки агар ки хоҳанд ки шоир Мирзо Абдулқодири Бедилро шиносанд, пас ба кишвари шеъри ӯ сафар намоянд, ба кишвари оламе ки дар ӯ дар хаёлу зикру бикри устод Мирзо Абдулқодири Бедил нуҳуфта буд, ба он дунё сафар намоянд ва тавонанд ки он нозукбаёниҳо, он санъатҳои орифонае ки устод баҳри мо, баҳри тамоми кулли инсонҳои рӯи заминӣ офаридааст ва шеърҳои баландмазмуне баҳри мо офаридааст, ба он кишвари шеърҳо сафар намоянд ва тавонанд дар зиндагии хеш аз он маводҳое ки устод баҳри мо гузоштаанд хуб истифода кунанд ва дар зиндагӣ як шахсияти арзанда ва соҳибмақом гарданд.